наврӯзӣ. Мепурсем имрӯз бародармон ки ба гуфтаи мо имрӯз наврӯзӣ омадааст. Наврӯзии моро гарму ҷӯшон гирифтанӣ аст. Бо он шуморо аз наздикӣ шинос мекунем ва ба ҳамаи он чизе ки имрӯз мегзарад дар ин ҷо маъракаи тоҷиконе ки мардуми ғариби дар шаҳри Екатеринбургай бо шумо шинос мекунем. барномаро гарму ҷӯшон мегзарем. шумо мебинед. Бародарони азиз, имрӯз дар меҳмонии мо акай Хайриддин Маҳмад омадааст. Ин дар шаҳри Екатеринбург имрӯз наврӯзии мо, ҷашни наврӯзи моро гарм мегирад. Мехостем ки бародар худро нағз ва хубтар маърифӣ куна, то ки тамоми мардуми ғарибе ки дар ин ҷо аста ин бародарро гӯш кунам ва касоне ки намешносанд аз пеш аз наздик дар канали мо шинос шаванд ки ин бародармон шахсан дар ҳамин шаҳри Екатеринбург бисёр кор ва фаъолият мекунанд. Хеле аст бародар. Марҳамат. Як ду сухан ба канали мо мегуфтем. Аввалон ассалом ба ҳамаи мардуми тоҷик, ба ҳамаи мардуми ғарибоне ки дар ҳар як шаҳри Россия, дар ҳар як канори Россия мегардад, кор мекунад, зиндагиша мебарад. Ман гуфтаниям чиз, ман Хайриддин Маҳмад. Ма дар Екатеринбург 18 сол мешавад. Ҳаминҷа ҳамаи тамоми тӯи хурсандиҳо, маъракаҳои тоҷикора, праздникора ҳамаша ҳаминҷа ман хеле ҷашн мегирам. Ҳамаш инҷа хай чӣ буду амоқисо ки дар сайтҳо ҳастем, дар ютубҳо ҳастем, марҳамат бидорад тамошо кунам. ҳои иншоаллоҳ ҳои наврӯзиро ҷашн имшаб мезгаронем. Телевидение Екатеринбург меянд, манавар мегиранд ва сёмка мекунанд, зумя камерақати меянд, инҷа чиз мекунанд. иншоаллоҳ иноро бо мо дар тамоми сайтҳо мепартоем, бо Тоҷикистон равон мекунем. ҳаст студио ҳастан, бародарои мо мебуроранд. хай бо мебинанд, хай бо чӣ гап занамин бо хай хутум. Бародармон гуфтанӣ аст ки клипҳои нав ба нав, сурудҳои нав ба нав ба наздикӣ дар Наврӯз мебирояд. Шумо метавонед интизор шавед баъд аз Наврӯз, баъд аз 25 число клипҳои нав мебирояд. Вақте ки клипҳои нав биромад, дар сайтҳои интернетӣ, худ сайти интернетӣ дорад ва блог дорад дар YouTube, шумо метавонед алоҳида худи он касро дар он ҷо шинос шавед, навстар ва дигар намуди сурудҳоша ва клипҳоша дар он ҷо метавонед бинед. Ана имрӯз бошад дар Наврӯзӣ дар меҳмонии мо аст дар Таганский Риад. Ба ҳамин хотир гуфтанием ба шумо ки имрӯз ин бародар дар меҳмонии мо аст ва Наврӯзии моро иншоаллоҳ ҳаракат мекунад ки ба хушию хурсандӣ ба анҷом расонем. Хушомадед мегӯем шуморо ба ин Таганский Риад. Бачаҳои чорум база дастгирӣ кунем бародар. Давомша метавонед шумо дар ин канали мо тамошо кунед. Ба наздикӣ мо албатта ҳамаи музикаҳои мусиқии бародарро дар ин ҷо мегузорем.
ابری سیاه بیباره جان همی کرده کبود میفرمان قربانی همون